ассалому алайкум подписчикони азиз, хуш омадед ба канали Бохта Сити. Подписчикони азиз, имрӯз баҳри шумо як сарғанаҷини карпата навор мекунем. Буғази 6 моҳа булотар, 6 моҳа будкаи 7 моҳагиш ромагия. Бародарони азиз, беҳад моли ғавси бақувват аст. поча бақувват, поча баланд, хушру аҳамият бутен навора. Бародарони азиз, тамошо кунем. мола навора дастгирӣ кунем. подписчикони азиз, лайкотонро бизанед. лайкотон кам шидагия, комментариёро бинависед. бародарони азиз, дастгирии шумо пешравӣ кори ма. наворҳои мо баҳри шумо, морам баҳри подписчикони канали Бохта Сити ҳаракат мекунем, кӯшиш мекунем ки наворҳои хуб шава. бародарони азиз, молои буғиза дастраси шумо кунем, навор кунем, то ки шумо бибинед, харидорӣ кунед, канали моро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравӣ кори мо. бародарони азиз, рақамҳои телефони мо бошад 917 38 98 78. дар ин рақамҳо имо ватсап ҳаст. телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. подписчикони азиз, подписчикони азиз, тамошо кунед. навора дастгиритонро фаромӯш накунед. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. метавонед ки биёед дар хона айпешӣ бибинед, мола баъдан харидорӣ кунед. касоне ки ба шаҳри Бохтаранд, хубтару беҳтар мешид ки айпешӣ медиданд. бародарони азиз, наворҳои мо баҳри шумоанд. хушру мола аҳамият беҳад чочпари хуб дорад. гусала калон даст зам мезанад. буғизиш аниқай духтур проверка кардагиай. масъала аҳлиш хӯрданаш 200% гарантӣ дорад. бародарони азиз, мол бениҳоят попари хубам дорад. дута дандони калон бировардагиай. на дута дандон дорад. бародарони азиз, дута зоид надорад. ҳамаи дандонош дандонои гусалагишай. барое ки мол хучам ёшай. бародарони азиз, нақшам иншоалло ки нархи дастрас аст. масъалаи аҳлиша нишон медиҳем. мегзарем ба масъалаи нархи навош. подписчикони азиз, масъалаи синаи мола тамошо кунед. шо чӣ хел чочпари хуб дорад. масъалаи аҳлиш аҳлакай. иншоалло ки ягон камбудӣ надорад. ина чӣ хеле ки пурра мекапӣ чочакоша, ягон камбудӣ надорад. бениҳоят синаки хуб дорад. ин ай тарафи қафошам камтар пеш бикаш бачаҷон. масад ки синаки хуб фуровардагиай. мол бузбала аганай худаш ёшай. бародарони азиз, на дута дандони калон бировардагиай. беҳастояки худ ақай мола тамошо кунед. иншоалло ки 4 кунҷа мола, 4 кунҷа мола имол бақувват. бародарони азиз, иншоалло касе харидорӣ кунад раҳматам мега. аввалаш худованд дар мол ягон камбудӣ дида намешавад. подписчикони азиз, мол попари бақуввати хуб дорад, даст пои ғавс дорад. иншоалло калашам тамошо кунед. ба сараи худаш ҷаб тамошо кунед. чӣ хел иншоалло ки хеле мола тӯли хубам метавад. барое ки стуғоншу бақуввати ғавса бикашусу стуғоншон ғавса. иншоалло ки моли суякдори хуба. тамошо кунед ҷаб. подписчикони азиз гиромиқадр, ҳамин нархи моли мо бошад 17800 сомонӣ муомила дорад. доставка дорад. бародарони азиз, камтар муомила дорад. фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. ин нархе ки мо гуфтем 17800 сомонӣ муомилашай, доставкашам ҳаст ба тамоми шаҳри ноҳияи вилояти Хатлон. ройгон ҳисоби канали Бохта Сити мешавад. бародарони азиз, баъзе бародарон мегӯянд ки қимат мегӯяд. бародарони азиз, қимат нест. нархи мол дастрас. иншоалло ки ҳам бозорадам ҳамёра 20000 сомон мегӯяд. деҳқон медурора 20000 22000 сомон мегӯяд. ҳеҷ мавақт 16 17 15 намегӯяд. бародарони азиз, барое ки моли бақувват аст. худо роси моли бақувват аст. стуғони бақувват дорад. баъд буғизиш аниқай. як хелеш дура буғизиш қариб мегӯям бозорда. не ки иншоалло ки мо қариб бошад дуртараш мегӯям. барое ки масъалат баъзе бародарон харидорӣ мекунанд. моро мехерем ҳамо бурд ба амед. масъалат ҳамо гуфтагиш мо дад туғри бурояд зоиданаш. не ки аввалаш худоинд мо духтур овардагӣ проверка кардагием, хелаши бонӣ кардагием. моли нағзай хӯрданаш бениҳоят зури бадай. айтай ами охирҷами як хаси дандонкӯвак намеёбад. бародарони азиз, беҳад хӯрданаш зурай. масъала аҳлиш аҳлай. фақат успед кунед, харидорӣ кунед. боз ҳам такрорам шавад, нархи мол 17800 сомонӣ муомила дорад. доставка дорад. мол дута дандон дорад. дандонои гусалагиш ҳамаш ҳаст. оли ягон чӣ надорад дигар. бародарони азиз, камбудӣ дида намешад. амо фақат успед кунед, харидорӣ кунед. бародарони азизу гиромӣ, ҳамаи бародарони ғарибу мусофири моро ки мо дар ҳаққи доим дуогӯ ҳастем. баъзе бародарон мекунед, шумо бисёр чӣ мекунед. бародарони азиз, ҳамаи подписчикони канали Бохта Сити 90% бародарони ғарибу мусофира. ба ҳамон хотир мо аввалаш худованд ки дар ҳамаи бародароне ки чӣ дар Тоҷикистон ё чӣ дар ғарбӣ, дар ҳамаашон дуогӯ ҳастем. бародароне ки дар ғарбӣ моро бисёртар дастгирӣ мекунанд. баҳри ҳамо мо дуоё мекунем ки худованд доим ҳамо хирсан бошанд. баракати ризқи рӯзишонро худованд зиёда гардонад. омадани дидори падару модаршонам парвардигор зану фарзандонашонам насиб гардонад. ай ҳамаи балофатҳои азиз самои худованд дар ҳифзи худаш нагаҳбон шумо. то наворҳои оянда. худоҳофиз.